Ҳусейнҷон, нағзми шумо, саломатитон нағзми? Ҳар расондан ҳама ҷош. Мо ҳозир врач ба гуфтем, ки Як бародар дар коммент қайд кардан: ҳамин хел наворҳо бисёр шавад, чем наворҳои бемаънию бемазмун. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, дӯстони азиз. Мана мо омадем больница сороковой инфекционный. Бародарои азиз, бародарои худ мо хор рафтем дар больница. Дӯстони азиз, акун биёед, бародар. Мана, дӯстони азиз, инфекционный ба омадем. Бародарои мо дар ҳамин ҷо хор рафтагӣ. Дӯстони азиз, больница, бовар кунед, котлети гӯшти хукати чизкароз. Бародарон мегӯям, хӯрокош ягон маънии мазза надорад. Бародарои худ мо каме, мақсад, ҳамин касалиҳои ҳозирзамон ба камтар, ба фикрам, гирифтор шудагӣ. Аки номеро шумо ба ҳай, бародаро. Мана мо харид карда омадем. Иншоаллоҳ, дар номи поки Худо марам, Худо дар ҳамин моҳи Рамазон биёед, ҳамин бародароя хотя бы ҳамин хӯрокшона, луқмашона ҳалол кунем, иншоаллоҳ, Худо хоҳад. Ждите там, здравствуйте. Соблюдайте дистанцию. Палата, четвертый этаж, 416 палата. Да, хлеб не возьму. Потому что лепешками кормите голубей. Хорошо. Вон все голуби кормите. Что, совсем издеваетесь, что ли? Чтоб голуби заболели здесь. Голубь, хлеб домой забирайте. Не голодают, видать. Голубей кормят хлебом. Носят здесь тоннами хлеб. Это не хлеб, это лепешка. Не, пусть не едят лепешки, дома съест. Вон здесь сколько хлеба много. Печенье, лепешки. Зачем голубей кормить, если не едят лепешки? Вот 416 палата. Я думаю, они голодают, они птиц кормят. А, они кормят потом, да? Да Не вон и кушают? выйдите, посмотрите, вон. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ҳусейнҷон, нағзми шумо, саломатитон нағзми? Ҳар расондан ҳама ҷош. Мо ҳозир врач ба гуфтем, ки чӯ вай дута лаваша қабул накардитон гуфта гуфтем. Ҳозир разбор карос. Раҳмати калом. Бетаъму бемазза дода истодам, яъне кашаҳои инҳо мехӯрдагиро шумо медонед, дӯстони азиз. Ва болои ин котлетҳои свинина оварда истоданд дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон. Ман ин суханҳои бародаронро шунида, ман ҳамин хел шароитро дорам, ки, мақсад, телефон кунам, бародарҳо бо мошинҳои худ мебиёянд, мақсад, мегиранд мара, мебаранд. Ва мо ин қадар, мақсад, чизе накардем, ягон миллион расход накардем барои бародаро. Каме ҳам бошад, дар ҳамин моҳи Рамазон ҳиссаи худро гузоштем. Ин ягон худнамоиштӣ не, дӯстони азиз. Касе мехоҳад ба ин бародаро дастиёрӣ расонад, иншоалло, бо мо дар тамос шавад. Ва баъзе бародарҳо мегӯянд ба ман, ки ҳаёти худро дар хатар гузошта ба ин хел ҷоҳо нарав. Дӯстони азиз, ҳаётро, умрро фақат Аллоҳ медиҳад ва Аллоҳ мегирад. Дӯстони азиз, мо бояд натарсем дар як кӯчак вирусе, ки ба чашм дида намешавад. Умри одамизод аз дасти Аллоҳ аст. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ки як бародар дар коммент қайд кардан: ҳамин хел наворҳо бисёр шавад, чем наворҳои бемаънию бемазмун.